Assalomu alaykum подписчикои азиз, хуш омадед ҳама каса ба YouTube канали Мол бозори Мастшоҳ. Навори имрӯзаи мо дӯстон ду сар буқаи фурӯшӣ мондагаем. Касоне харидори ҷазман ҳастанд, метавонед номери зери экран буда ба занг занед, харидорӣ намоед. Маълумот метиҳем оид ба буқаи номери 1. Буқачаи номери 1 син солашак 5-6 моҳ буда, нашод хӯрдан, саломатиш ҳама ҷиҳата ҳозираш дӯстон 100%. ягон хел мол ба камбудӣ дида намешавад. Мол дӯстон ба тамоми санатҳоҷай, ҳам дасту пои ғафс дорад, ҳам қафош, яъне ки косош васеъ, гардандор, ҳама ҷиҳати мол дӯстон супер ай. Худо хоҳад касе гирад, иншоалло баракат меёбад. Мол дӯстон ба тамоми санатшай. Нархи моло дӯстони азиз ҳардушу якҷо мефурӯшем. Касе ки якҷоя мегирад марҳамат, агар ки адел гиред хаб бо як муомила мекунем дӯстони азиз. Мол дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Мастшоҳ, вилояти Суғд. Акун навбат ба буқаи номери 2. Мана ин бошад дӯстон буқачаи номери 2. Пароди 4,5 буда, син солаш 4-4,5 моҳ шудагӣ тақрибан. Мана ин молам бошад дӯстон, ҳама ҷиҳати мол дӯстон супер ай. Ҳаматон медонед ки хеле молҳои зотӣ ҳамеша ҳама вақт нархошон гарон арзишад дӯстони азиз. Нархи моло ҳар душу андар якдигар, касоне нияти харидорӣ кардан доранд, андар якдигар дӯстони азиз 31,000 сомон мегӯем дӯстон, бо савдои хуб дорад. Марҳамат ки дӯстон шансро аз даст надед. Агар нияти дар алоҳидагӣ харидорӣ кардан доред, 17,500 гибриташ 13,500, мана ин 4,5 мо ҳаракат мекунем ки як лух фурӯшем. Агар ки як лух нашуд, баъд алоҳида молия дӯстон савдо мекунем. худои меҳрубон нигаҳбони шумо бошад то наворҳои оянда.